ман нақша дорам ки малакаи касби худро рушд диҳам, аз курсҳои иловагӣ гузарам ва таҷрибаи амалӣ пайдо кунам. Ҳадаф дорам масъулиятшинос, мустақил ва ташаббускор бошам ва мехоҳам ҳамчун як кадри болаёқат барои давлати худ хизмат намоям. امروز ما در طلوع سال 2026 قرار داریم و من بیشتر میخوام که سطح دانشگاه زبان آموزی خود رو روند بردارم و امروز در دنیا به ما معلوم است که ذهن سنی تکنولوژی و رقمی بسیار مورد استفاده است. من میخوام که با کورس‌های ذهن سنی و دیگر تکنولوژی رقمی روم و دانشگاه خود رو صیقل کنم. нақшаи ман ин буд ки ба донишгоҳ дохил шавам ва ин нақшаи ман амалӣ гардид ва дар соли 2026 бошад нақшаи ман ин аст ки рӯи ин нақшаи амалӣ гардидам бисёртар кор кунам то тавонам дар муассисаи таълимии худамон ҳамчун омӯзгор кор ва фаъолият кунам. албатта соли 2025 ҳам ба анҷом расид. ҳар кас орзу нақшаҳои худро дар дил дорад ман бошам. ман низ имсол дар баробари таҳсилро давом додам мехоҳам ки забонҳои хориҷӣ ба мисли англисӣ, хитоӣ ва инчунин забони русиро аз худ кунам. ҳоло нақшаҳои дақиқ надорам, аммо мехоҳам соли 2026 барои ман соли пешрафт бошад ва ба ҳадафҳои худ қадам ба қадам бирасам. албатта нақшаҳо хеле зиёданд. Буданд нақшаҳое ки дар соли 2025 натавонистам ба анҷом расонам ва кӯшиш мекунам ки онро дар соли 2026 ба анҷом расонам. Яке аз нақшаҳои ман дар соли 2026 ин аст ки мехоҳам забонҳои хориҷии худро такмил дода дар соҳаи худ хеле пешрафт карда бошам ва мехоҳам баъзе китобҳои ҷолибро хуб мутолиа кунам ва инчунин бештари вақти худро бо дӯстону наздиконам гузаронам.